Салом алейкум, бародаро ва подписчикои канали Play TG ва подписчикои канали Prikol TG. Чӣ хеле ки бародарои канали Prikol TG, яъне бародарое ки дар канали ма подписатсия кардагиян, хоҳиш кардан, яъне ки ака, яъне ки ту ба кадом барнома монтаж мекунӣ, ба кадом барнома ту овозота запис мекунӣ. Ма мехостум ҳамин бародарода нишон диҳем дар ҳамин канали Play TG. Чизе ки дар ҳамин канали мо мешава, ҳамаша метавонед дар канали Play TG тамошо кунед, яъне тарзи чӣ хел видео запис кунӣ ва дигар ҳамин корора. ҳозир ма шумо дар тарзи яъне ки бо кадом барнома кор кардана нишон медиҳем, яъне канали Prikol TG бо кадом барнома кор мекуна. Дар аввал бародарои азиз, мо барномаи Adobe Audition истифода мебарем. Барномаи Adobe Audition, яъне ки ин барнома асосан барои запис кардани овоза, яъне сабти овоз. Яъне ки сабти овоза мо бо воситаи Adobe Audition мегирем. Яъне ки ин Adobe Audition 1.5, лекин мо 2019 шам 2018 яъне дорем. Ба ҳамурам кор мекунем, ба ҳамирам кор мекунем, яъне ки ба воситаи ҳамин барнома мо сабти овоз мекунем ва овозмона туғрӣ мекунем, рост мекунем. Аввал барномаи Adobe Audition 2018 ё ин ки 1.5 ин барномаи кӯнатаре, кадомеда кадомиш маъқул боша, яъне ки ҳамун видеора интихоб мекунем ва дар ҳамин барнома мепартоем. Баъд аз ин, яъне ки вақте мисол барномара, мисол видеора ёфтем, мисол мегирем ин видео. Ин видеора мисол мегирем, видеора вақте скачат мекунем, мисол дар вақти скачат кардан мо яъне хто медонед скачат шид, загружат шид, ай рабочий стол мегирем. Хай мо видеора надорем, яъне ки дар рабочий стол мепартоем видеора. баъд ай рабочий стол дар ҳамин барномаи Adobe Audition мепартоем. баъд аз ӯ мо истифода мебарем ай барномаи Sony Vegas. яъне ба ин барнома чӣ кор мекунем? Ҳозир агар дар чизи мо ягон мисол нами сурата мегирем, мепартоем ба воситаи ин барнома, яъне ки мо монтаж мекунем аллакай. ба воситаи вай барнома мо сабти овоз мегирем, ба воситаи ин барнома мо овозҳоро қатъи видео туғрӣ карда ва баъд дар ҳамунҷо аллакай мо видеора тайёр мекунем. яъне ин барнома чӣ хел кор мекунад? Мисол ҳамин сурата ман гирифтам, дар ҳамин сурат ман метавонам аллакай ягон чиз нависам. Мисол ӯй мекунем вставить видеодорожку мекунем, ина инҷа хутон дидесем, вставить текстовой документ. Мисол мо менависем, сабаби ки компютери мо камтар систара, камтар дер кор мекуна, ҳамун сабаб камтар интизор мешавем. яъне ина инҷа текста мисол менависем, шрифта интихоб мекунем 18 ва менависем мисол Prikol TG. яъне ки дар ҳаминҷа пайдо шид. нахтон дидестен, цвет чалиш мекунем, яъне рангша. биём ягон ранги созтар мемонем, я ранги подходящий мегирем, ранги сиёна мешава. хай биём ранги сирх мегирем, сирх ҳам нест. ва баъд аз ӯ жирни мекунем ва ба воситаи инами кнопка, ина дидестен, панорамирование и обрезка события навистагия. ба воситаи ҳамин тукмача мо метавонем ҳамира ҷои даркорӣ, ҷои лозимада монем. мисол мегирем болода мемонем ё поёнда, ҳамин хат набуроя мақсад мемонем хайда ин ҳаминҷа. мисол да гуфтестам. яъне ки ба ҳамин барнома мо бисёртар кор мекунем. вохай бо ҳаст барномае ки Adobe яъне Premium Pro, ваям истифода мебарем дар вақте ки ба мо мисол ягон видеои камтар бақувваттар боша, ягон видеои приколи бақувваттар боша, ӯра бо истифода мебарем. Adobe Premium Pro ӯрам тавсия медиҳам шумода ки барномаи беҳтаринае.
барои ура бо компютер камтар бақувваттар боша аз сабаби компютери мо бақувват нест мо ҳамин барнома истифода мебарем ва бародарои азиз шумо да гуфтанием ки будроен канал да подписаться кунен дар ҳамин канали Play TG ва як чизи дигара мегӯм ки инаи бародаро инаи барномаи Adobe Audition истифода барен дар интернет нигоҳ кунен тарзи коркуниша барномаи беҳтарина бисёри ҳамин звукорежиссёрҳои мисол то ҳозира мумкин ҳамин барномаро истифода баранд хай барномаҳо бисёрш ҳамира истифода мебаранд яъне ки видеоро ҳам дора инаҷа кнопкаи видеоро меҷихи вақте видеоро партофти дар ҳамин кнопкаро меҷихи яъне ки видеоро метавони овозша фақат монтаж кунӣ видеоро намешавад дар ин монтаж карда видеоро фақат дар барномаи Sony Vegas ва бародарои азиз ман гуфтанем ки агар шумо хоҳем ки навигарӣ мисол чӣ навигарӣ мисол шумо кадом барномаро намедонед ва кадом чӣ барнома боша чизе набоша шумо метавонед дар комментария нависен мо комментария шуморо хонда ва ҳамун чизеро ки шумо намедонед мо мехоҳем ба ҳам шумо ба ҳам чиза ба ҳам шумо расонда фаҳмонем оддӣ карда ба калимаҳои оддӣ кӯчагӣ карда яъне ки шаф накарда шафтолу гӯем дар ҳамин канал подписаться кунен канали Prikol TG дам подписаться кунен приколҳои навай пешай ва боқӣ дар амони худо бошед.